Бо ҳамёни электронии Душанбе Сити ҳамаи намуди пардохтҳо ва интиқоли маблағ хеле содда ва манфиатнок мебошад. Ассалому алайкум, ако. Ва алайкум. Шумо нағз, дуруст шумо? Вай. Забон бы вай мебурад ку, сафети сафети дар мекунад. А, стоматит шудаги. А, стоматит шудаги, гавза наметонад де. Ман чандта аптекаҳо даромдам. Он дору шай мешуд, не? Одамо гуфт, ки пеш Ҷӯёнбозор вай аптеки нав ҳай гуфт. Ким ба биром дигани, худатон ба ё? Не, не, занам, занам. Занатон, а. А, мӯл биромда, гавза наметонад гӯй. Мана ин мас ҳаст, мана. Ҳа, ҳа, ҳамина? Ҳа, ҳамин дору. Забонба? Ҳа, ҳа. Бо ҳайма ай? Ҳамин мерасад, якта одама мерасад ин. Не, бо ҳайме? Не, ҳамин мерасад, ако. Не, шумо бенид, бо ҳайме? Ҳа, ҳаст. Чандта даркор ки? Тит ҳамаша. Ако, ҳамин мерасид неки? Ҳамаша додан гиред. Мана. Ай, дига нестми? Не, не, дига нест. Будагиш ҳамина? Ҳа, ҳамин, ҳамин. Бо ҳайме? Не, не, адо шуд ҳозир ба ҳамин. Нест, ҳа? Не, аниқ дига сад Дига фоиз. ихелак дору вообще нестми? Не, хелак дору, не, дига ягон, фақат аптеки мо ба ҳаст. Шуд, шуд, шуд. Точно? Точно ҳамин. Шуд, ако, раҳмат. Пулаша касса меспуридам. Шуд, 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 тамом. Раҳмат, ако. Хоб, майлаш. Биё, занак, биё. Ако, шумо нағзми? Ҳа, нағз, раҳмат. Вай, дору тид, вай ба забон ба вай биромдаки, сафедча биромдаги. Ҳа, стоматит шудаги, ҳа? Стоматит, ҳа, ҳа. Ҳама дору тид, якта тид. Э, ҳозир худтон. Е, вай, адо шуд ми? Нест бити. Нест бити? Ҳозир нест. Нест, ҳа? Дидими, занак, ман нест гуфтам ку, чанд аптека рафтим, нест. Шуд, ако, раҳмат, ҳеҷ гап не. Оварда меҳмондагитон ягон рӯз. Набошад, акун се мегӯем, нест, нест екун. Ҳа, ҳозир. Ҷур, дига ҷо мерем. Раҳмат, ако. Ако. Раҳмат, ако, раҳмат. Вай, мошенник. Ако, вай дорои ҳамаша худатон гирифтед ку. Монам, ако, истед. Вай, занам ганда ғала-ғала кида мозгима мехӯрад де. Ҳамба ҳамихи касал шуда мон, гавза наметавонад. Ду рӯзин гӯшам тинҷ де. Ҳама аптека дорута кирда гирифтам, ҳамин дуруст нашавафта. Ако, илтимос. Хафа нашавидам. Майлашми? Неки як ҳафта худаш дуруст мешавад. Ҳа, як ҳафта ақалла ман дам гирам, дорушу. Раҳмат, ҳа. Майлаш. Занҳо, шумо фариштаи рӯи замин, занҳо шумо.